ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аммо баъд иншоалло ки хубак сиҳат саломат ҳастед. бародарони азиз, хоҳарони азизи ма, моҳи шарифи рамазон ба ҳар якояки шумо табрику таҳният гуфта, ба шумо умри дароз, хонаободӣ, тансиатӣ ва имони мустаҳкамро бароятон хоҳонам. бигзор чӣ орзу амали неке ки дорен баровардаи хайр гардонад. ва бародарони азиз, як чира барои шумо мефаҳмонума. касоне ки дар YouTube мехоҳанд канал дошта бошанд, каналое ки монетизатсия, пин-код, налог, қавр, гуру бало ҳама чизиш тайёр боша, ҳами хели каналора ма барои шумо фурӯш дамондагиём. шумоён метавонед ин каналора харидорӣ кунед, видеоҳои худатонро пешниҳод кунед дар мардум. хуб гӯш кунед. гӯш кардесен? видеои худтонро дар мардум пешниҳод мекунед, просмотрра мегиред, сум худаш шарақ доллар, евро, сомонӣ, юған. юған або дуған, юған, руған нафаҳмед масалан. хай майла, шухирай мемонем бародаро. ҳамихели каналро ма барои шумо пешниҳоди харидорӣ мекунам. иншоалло пушаймон намешавен. ва касоне ки ҳамитари каналро дар корай, лутфан дар комментария бинависонед. вақте ки дар комментария шумо нависонден, гуфтен ки мо харидор ҳастем, пас ё ки дар номерои экран дида ватсапи мо муроҷиат кунед. бародарони азиз, каналҳои монетизатсия сар мешавад 35-40 ҳазор рубл то 1 гала сума. каналҳои бемонетизатсия сар мешавад 2000 рубл. мисол чандсад подписчик дорад 2000 рубл. ҳамихе подписчикош зиёд шидан ки гира, ҳамохе қимат шидан мегира. бародарони азизи ма, гӯшотонро хуб бо кунед. ин хели каналҳора, ин хели чиёра барои шумо толка ма пешниҳод мекунам. бовар кунед накунед, каналҳои беҳтаринай. хайҳо мефаҳмам расиёзи суми кам додиста, ина ки роҳҳои сумкоркунӣ вуҷуд дорад. ҳаст одамое ки дигар кор хати машғуланд. хулоса касе дар канал дар кор, имо ватсап дар рӯи экран муроҷиат кунед. боқӣ тансияту хубрафтор бимонед, бо мо бимонед. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳамин видеоро ба ҳама поделиться кунед. шояд ҳамихели канал ягон каста дар корай. худо нигаҳбонтон то видеои оянда.